Аз дарахти соя афтодам. Вақте ки ман бачае будам, ошиқи духтарчае будам. Ӯ маро аз рӯи болохонашон сӯз медод. Аз бароям ҳар чӣ мепартофт, худ наметофт. Вақте ки маҳ мешуд намоён, бегаҳӣ аз пушти хирман сояҳо чун кӯдакон аз қадкашак қад мекашиданд. Ман ба пушти боми онҳо медавидам, то ба болохонашон қад кашам бо сояҳои рӯи девор. Хонаи онҳо сафедак буд. Гоҳ бегоҳӣ пушти бомаш пур зи кӯдак буд. Ҳамчунон ҳангомаи пешин мерасид овози карнай то сари ёл, мебаромад ҳову ҳӯ аз пуштаву бармол, аз навбати мол. Ҳой кино, ҳой кино! Подаро барвақт оварда, дар ба дар аз ҳам ҷудо карда, мо ба пушти боми онҳо медавидем. Дар миёни хору хас шишта, хобро аз чашмамон молида медидем ҷанги сурхону сафедонро. Пас дигар бегоҳу шабҳо дар миёну хору хас ман будаму ман. Зери моҳи соярӯён рӯи девори сафедмон аз сафедори баланди соя мерӯид. Ман хаёлан мебаровардам дастҳои нарми борики дарози соягӣ, пойҳои нарми борики дарози соягӣ. Ман сафедори баланди сояро қайчӣ карда, қайчӣ карда мебурмадам боло. Ногаҳон шаббода мегашт. Бо сафедораш сафедори баланди соя меларзид. Дасту пои соягии ман ба он якҷоя меларзид. Дасту пои соягии ман хато мехӯрд. Аз дарахт афтода мемондам, лек хомӯш. Мепаридам ҳар чӣ буд аз ҳуш. Модарам аз шабдарав гашта, хобу хоболудаам зери каш мекард, мегуфт: ҳоли кино мешавад гуфта, бачаи бечорама хоб бурда дар кӯча.